ACA-209 дар Душанбе ду набарди асосии мусобиқа маълум гардид. душанбе моҳи октябр мизбони яке аз рӯйдодҳои ҷолиби муҳорибаҳои омехта хоҳад буд. мусобиқаи ACA-209 рӯзи 31 октябр дар пойтахти Тоҷикистон баргузор мешавад. интизор меравад ки дар актагон размкорони шинохтаи тоҷик низ ҳунарнамоӣ карда дар назди мухлисони худ барои пирӯзӣ рақобат мекунанд. файткарди мусобиқа марҳила ба марҳила эълон мешавад ва то имрӯз ду набарди муҳим маълум гардидааст. дар рақобати пеш аз асосӣ размкори тоҷик Лоиқ Раҷабов бо намояндаи Россия Николай Алексахин рӯбарӯ мешавад. Раҷабов дар фаъолияти касбии худ 18 пирӯзӣ ба даст оварда 6 бохт ва 1 мусовӣ дорад. Рекорди Алексахин бошад 30 пирӯзӣ ва 11 бохтро дар бар мегирад. дар рақобати асосии шом бошад Фаридун Одилов бо размкори рус Артём Фролов қувваозмоӣ мекунад. Одилов то имрӯз 21 пирӯзӣ, 4 бохт ва 2 мусовӣ дорад. Фролов низ дар карьераи касбии худ 21 пирӯзӣ ва 7 бохтро ба қайд гирифтааст. аммо эҳтимол аст ки ин рӯйхати размкорони тоҷик ҳанӯз пурра набошад, зеро дар сафи ACA чанд чеҳраи шинохтаи дигари ММА тоҷик аз ҷумла Азам Ғафуров, Осимхон Раҳмонов, Искандар Мамадалиев ва Беҳрӯз Зуҳуров низ ҳастанд, ки метавонанд дар мусобиқаи Душанбе ҳунарнамоӣ кунанд. пас ба назари шумо боз кадом размкорони тоҷикро дар ACA Душанбе дидан мумкин аст?